бинед, даъвати паёнбарамон осон шудагӣ нест. мо дар роҳи дин ягон мушкилӣ дидагӣ нестем. худ ба худ шикоят карда гаштем, худ ба худ азоб кашида гаштем, ҳечи надидем. мо бинед, касе паёнбарро баддуо кунад, Аллоҳ ӯро баддуо мекунад. барои ҳамин ба роҳи паёнбар дароед. Касе шуморо дуои бад кунад, Аллоҳ ӯро дуои бад мекунад. ки ба шумо душманӣ кунад, Аллоҳ ба ӯ душманӣ мекунад. ман аз ҳама роҳи саодат, роҳи зебо, роҳи аз ҳама азиз, роҳи ғолиб, роҳи Аллоҳ аст. дар дигар роҳ бошед, хор мешавед, расво мешавед. ман амаки паёнбар бошидам, дар сурат монанди паёнбар бошидам. имон набошад, ҳезуми ҷаҳаннам ҳастед. ягон фоидаш нест имондор шудан дар кор. як хабашии сиёҳпӯст бошидам, аз Африка омадагӣ бошидам, ҳама аз шумо нафрат кунадам, имонатон бошад, дар ҷаннат дараҷотон олӣ мешавад. дар дунё низ Аллоҳ азиз мекунад. бинед, Билол разияллоҳу анҳум хабашӣ буд. чӣ қадар иззатманд кард Аллоҳ таоло. саҳобаҳо бисёр дӯст медоштанд. Билолро бинанд, мисли ки Расулуллоҳро медида бошанд. баъди вафоти паёнбар алайҳиссалом, Билол гуфт: акнун ман дар Мадина аз он гуфта наметавонам. ва баромад рафт. баъди чанд сол ба Мадина омад. я Билол, дар вақти Расулуллоҳ аз он мегуфтед, як аз он гуфтатед, рӯзҳои Расулуллоҳро ба хотир биёрем гуфтанд. Билол аз он гуфта буд, аҳли Мадина аз хонаҳо баромада рафтанд, зану мард тоқат накарда. аз они Билолро шунида, рӯзҳои Расулуллоҳ ба хотирашон омад ва тоқат накарда дод гуфта аз хона хориҷ шуданд. Мадина ба мотам табдил ёфт. бинед, Билол хабашӣ буд, аммо Мадинаро ба ин ҳолат овард, ба як аз они худ. аз ҳамин сабаб Аллоҳ таоло ба амали мо, ба тақвои мо, ба имони мо нигоҳ мекунад, ба сурати мо не. рост, агар имон бошад, тақво бошад ва сурат низ бошад, нағз, аммо имон набошад, фоидаш нест. ба паёнбарамон амаки худ муқобил буромад, аммо динро тарк накарданд. ҳозир бисёриҳо дадаи муқобил, амака муқобил, хешовандо розӣ негуфта, роҳи ҳақ, хизмати динро, роҳи тавҳидро, роҳи илмро тарк мекунанд. барои чӣ тарк мекунӣ? ин роҳи хизмати дин аст. ин суннат аст. хизмати динро кунӣ, амакат муқобил, дадед муқобил мешаванд. мана ба Иброҳим алайҳиссалом падараш муқобил шуд, ба Муҳаммад алайҳиссалом амакаш муқобил шуд, ба Лут алайҳиссалом занаш муқобил шуд, ба Нуҳ алайҳиссалом писараш муқобил баромад. албатта ба ту хешовандон муқобил мебароянд. инро дониста баро ба ин роҳ. агар ту хешовандон муқобил гуфта тарки дин кунӣ, аз ҷумлаи гумроҳон, аз бадбахтон мешӣ, хилофи паёнбаронро мекунӣ.